Салом алейкум, бародарон. Акай коля. Салом, салом. Салом, родной. Салом алейкум. Салом алейк, салом. Ҳама каса салом шерина. Салом шеринари Ҳисор. Зинда бошӣ. Усмон Исломов, салом. Ҳашуру бубуҷон, салом алейк. Салом шеринар, салом бародаро. Ҳама каса салом. Гап нест, зинда бош. Ассалом. Диля салом. Алейкум ба салом. Ака медон шеринарин. Зинда бошӣ давлат. Давлаталӣ, зинда бошӣ брат. Диля раҳмат. Аймомай хидат. Салом акаҷон, шербачаи Тоҷикистон. Салом, салом. Салом. Додар ма чукор кунам пли. Калон як бача додам. Рихтарам Москва омада. Свет бен. Инстаграм да нависен иншаллоҳ ҷавобша мегирем. Сабр кунем. Лайк дар кора. Конечно 354 каздыр омадиам ба дар кора набуда. ҳамҷа бача гуфтае буд ки ютуб бо лайк зинда. Ютуб ба лайк месавзона гуфта буд ку давиди ки боша. Салом ака. Тоҷикои Самара. Зинда бошен тоҷикои Самара. Гарик. Салом аз тоҷикои Самара. Салом алейкум шеф сози. Мошина да учёт мондан дар кора нестай. Ягон кас. Ҳастай Инстаграм да нависен иншаллоҳ меёвем одам. Ягон проблема нестай брат. Мошинмонӣ. Гап нестай барои падечка 25 та лайк буд 90 та шуд уже. Гап надорум. Чанқа лайк дар кора. Ҳамият та зиёд монда наметавонӣ охи брат. Салом, салом. Салом алейкум, ты разборщик, да? У меня осталось одно место, деньги растут. Ага, знаешь. Не знаю. Сози салом аз номи бачаҳои Данғара. Зинда бошем бачаҳои Данғара. Макс. По-таҷикски напишем. Салом брат. Мач хел. Номеро тагирам. Номероро бародаро 1000 бор гуфтем ки беҳад бисёр бародаро занг мезананд. Мақсад агар илоҷиш боша ҳамин Инстаграм да нависен. Салом алейкум, маладес. Салом, коля маладес. Зинда бошӣ. Маҳамадиев Улуғбек. Мафтунаҷон, салом. Салом алейкум, акои коля. Диля. Ягон шад бе проблема нест. Эй, ака. Намехонӣ моро. Хондестам аялав. Диловар, салом. Зора. У ответчик ку. Кадом ответчик? Салом алейк. Коля, агар илоҷ бошад миллион та лайк мемонам. Зинда бошӣ. Раҳимов. Зинда бошен. Гап нестай. Коля пат мени ҷавоб намедӣ. Чира ҷавоб надодум Самсун? Бародари тоҷик. Кам ответешона. Земляк ба пеш радно. Гап нестай. Мафия 08. Салом ай бачаҳои Казан.
Зинда бошем бачаҳои Казан. Ҷаҳанаком ҳамунҷа дай. Иншаллоҳ миёем я рӯз. Привет, брат. Как дела? Ну как? Дела, брат. По-русски не пишите, брат, не будем читать. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатуҳу. Коля, братикаҷон, худованд нигоҳбонат боша. Зинда боша, айнин бачаҳои норак. Коля, гап неста бачаҳакҳои норак. 500 макатишону макай, Коля, Мансур нека. Гап неста, бале, ҷаноян. Зинда боши. Салом шо бугу. Ответ. Мусулмони ёвонӣ, салом, брат, зинда боши. Бародар ба қарибӣ, ман шуморо ба туй даъват мекунам. Гари гап неста, брат. Инстаграм данависен мебием туйтон. Бародаро, кадоми килай каҷиқидагӣ нестен биҷиқен. Мақсад 488 касам як 1000 кас шай мақала. Салом бачаҳои роғун ба пеш. Ҳамин миллатчигӣ накунем, хубтар мешавад. Ҳама бачаҳои Тоҷикистон. Ай бор бачаҳои Тоҷикистон бугу. Тоҷикистон ба пеш. Шайтонӣ шуд риша. Гап неста. Шин ягон. Зайниддин Холов, зинда боши ака, Коля. Боши саломат. Гап неста, миннатдорем бародарон. Гап нест. Пага ягон ҷо ош наҳор неста. Пага шанбе оши наҳор аста. Баҳриддин Қурбонов. Чо кунам, брат, номеро та. Охир навози ман шуморо нишон метем, шумо бовар кунед. Ҳози хондум ҳамаша ина бо 46 таи дига WhatsApp да ина. Успед намекунем, бародарҷоно. Пага пол не айду Instagram, ответҳои Instagram мешем. Ирӯз WhatsApp да фақат ответ додагем. Instagram да оли яду рӯз WhatsApp. Ай пага Instagram, кадоми чӣ гапе дорад дар Instagram бинависем фақат, бародаро. Баҳодур, худованд нигоҳбонат боша, бародар Коля таҷик. Зинда боши ака, Коля, сози хуби шукронаи Аллоҳ. Кадоме ки наҷиқидем, бародаро, лайка як бор биҷиқен. Ҳамин дига бародаро бидуроям. Мақсад ина гуфтанд ки мо надидем ака, як бор дига эфир ки зан задам, ба ҳамон хотир ба худо эфир кардем. Агар не эфир кардан набудем ирӯ. Ту чӣ кораи, Тимур? Мо ҳеҷ кора, бра. Бародарҷоно, ай ҳамад эҳтиромона хоҳиш мекунем видеои исломӣ тачпик. Амида як подписатся, лайк дастгириш кунен ҳамин бародара ки мега ақаллан эфир ма сартим шису кам эфира сар метим, мега ҳеч ка надромадеста, чанд қахоб буд. Ин мардак хубу ганда 37,000 подписчик дора. Ина бибиненда видеои бениҳоят видеои хуб. Мақсад агар илоҷиш боша, бародаро, як ҳамира дастгирӣ кунен. Ман видеоша тамошо карда будем, навози подписатся кардам ҳамин бачаҳада. Тачпик. Ҳама видеои исломия. Ина чӣ хеле ки хитон дидестен. Гап неста, барои сухан мекунем, сухана намешканем, гап нада. А бача, Диляҷон гап зан. Ака, Коля, намешава, агар не ман миллион лайк моят. гап неста. Ай ҳамад ба худо мина. Ма ба кадом хотир ҳами ина наушник падарка мекунем, ба хотири ки ҳами сухан мекунем, дастгирӣ мекунем. Ин ҳами хотиро катем. Иншалло бо пастаратса мекунем. Соли нав да ягон телефон як Аллоҳ нигоҳбон бошад. Телефонои нағз мегирем, падарка мекунем, ё Аллоҳ ё насиб. Ин ҳами рӯз як наушникша падарка кардем. Видеоша ҳам ҳаст, тай будазе.
ам бародар амҷа бошӣ навис бро. Симомад ай гапзанӣ мурдум ҷавоб намедӣ. Фақат ақорат мекунӣ ухия. Ҷавоб те брат. Бардинҷон Қурбонов да чӣ ҷавоб тиём брат? Дар канали ман озмуни бепул. Дар канали ҳам бародари тоҷик озмуни бепул иам ҳами хизмати халқ дай. Канали ирам дастгирӣ кунен. Ҳами бародаро ай ҳамад боя бор дига хоҳиш ҳами таҷпика аётон набурорен ки видеои исломӣ дора. И 37,000 подписчик чанқа каналш хоб будага ба ҳамон хотир ҳозир нест одамошин ҳамин канали ман 2,500 одам қариб медиромад. Ҳозир ина дидестен хитон ки 400-500 кас зиёд нашидеста ба хотире ки 2 ҳафта зиёд набудем дар эфир. Салом ҷавоб наметем. Азизов братҷон як бори дига салом алейкум бародарои нав дуромадагиҳо ҳамада салом алейкум. Чӣ хел ҷавоб наметем брат? Кадомиша ки хондем успед кардем ҷавобша метем. Чуба наметем ҷавобша? Гап зан. Шумо барои тоҷико подарка. Брат гап тахе хушрӯ навиш намебиёя охи гапу. Чува акай коля бачаҳои ваҳдат менависанд ҷавоб наметӣ? Максим брат ма айгиҷо медонам бачаҳои куҷо навистесанд. Ҳами кадомиш да тонистем ҳадди аққал ҷавоб метем бо ҷа реклама кадистем инаи канали бародара видеои исломӣ дора таҷпик ҳами мезанен якум ҳами одам мебуроя. Мақсад беҳад видеои хуб. Силкаша олем иншолло дар таи комментариҳо мемонем. Коля гапҳои зур навиштем. Қобил я хеле бародарон номерошона навистагӣ нестанд. Иншааллоҳ метем падаркҳоро тақсим мекунем ба ҳамин наздикиҳо. Як тиша ҳамин рӯз бурда шогирд дода салому алейкум чӣ хел созен ҳама каса. 3-7 салом. Салом бародарои нав дуромадагӣ номрота гап зан. Илтимос бародарҷоно бехафагӣ инстаграм да нависен. Иншааллоҳ ответон намегирен инстаграм. Фақат инстаграм бародаро. Барои чӣ ки занги телефония намебардорем ягонтат хафа нашавед. Чӣ хеле ки дидестен ина занг омад намебардорем бародаро. Занги телефонӣ беҳад бисёра бениҳоят. Номи аслитон чӣ? Номи аслим Комроншоҳ. Салому алейкум ба ҳаматон. Боз як бор дига салом бародарое ки нав дар омаданд. Дастгирӣ кинен ҳамаи касе ки лайк ҷиқидагӣ неста як бор биҷиқин. ҳамо эфиро шава ҳамо 2000 одам будроя. ай падарка додана бра мадраса ёрдам кунен. Оли иншааллоҳ инами худат брат спонсировать ки иншааллоҳ мерем ёрдам мекунем. ҳозираш да зур монда ҳами қачи дар аздестай. Мо ягон миллиардер нестем ку брат. Мекунем иншааллоҳ чуба намекунем ёрдами якдигар кати мешава. Салом сози ака. Салом салом. Ҷумахон Зоиров. Гап нестай зинда бошӣ. Салом алейкум ака. Кароматло Ҳисорӣ зинда бошӣ гап нест. Ҳисор Сити. Исмоил Саидов салом алейкум. ММА. Салом коляҷон. Проблема дигар решат мекунем. Не бародарҷон ҳозираш дар Москва да мақсад дига ҳам бародар беҳад бисёр бародаро гуфтанд ки роҳошона нишонате. Кани шумо чӣ мегӯед ҳамин комментариҳои ҳаминҷа да нависен ҳамин эфирда. Мақсад олия видеоя мебурорем рӯша маҳкам карда кани чихе шумо да интересна меша ё намеша як тишам хали попробовать мекунем. Бача Бардин Қурбонов гап зан бародарҷон гӯшит мекунам. Салом акай коля. Ҳами агар дастгирӣ кунен ин ҳами канали дуюм кадоме ки подписатсия кардагӣ неста Коля Таҷик д подписатсия кунен. Агар комментариҳо кунен нависен ки мақсад розӣ бошен хитон ҳамура ягон харидор пайдо шава ҳамура мефурӯшем. Кадом занак ё ки ҳами хонаи мисол
шароити хуб нестай хитон вибират кинен ҳамуда хайр мекунем ина бо чико кунем бародаро киштай нами холи салило и мақсад ягон ҷои пулкоркунӣ мо нестай ягон и ёрдами якдигарай мақсад ҳамун канала шумо дастгирӣ карда як шербача пайдо шуд харид мо гирифтем ҳамура ёрдам кардем. салом алайкум бародарҷон аз бачаҳои екатеринбург зинда бошем бачаҳои екатеринбург муҳаммад шарипов зинда боши брат ватандор зинда боши муриддин абу зинда боши гап неста коли акадоисо омади москва ҷасур бародар 2008 омада будем алло беҳтарин савоб акай коля номеро дар кора ҳамин рӯз як шинос видео рӯй кард як занак беҳад мақсад вазъиятш беҷебай ман ҳамин идея дар сарам омад ки ҳамун канали дуюма мефурӯшему ҳамун занака дастгирӣ мекунем мақсад агар шумо ҳамад ҳамин чӣ бошен як подписатсия кунен як камтарак бисёртар шавад 3000 зиёд подписчик кунед алло о лабай хе салом салом майли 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 чикор мекунӣ кун давай гап нестай гап нест номерота навис акай коля шерои нар ай ҳамат хоҳиш мекунам имода нанависен ҳо ман имод доруму леки ягон кас да ответ наметем бародаро чӣ хеле ки дидестен ай 1000 смс зиёдтае да имо ягон кас да имо ответ наметем фақат ватсап инстаграм ватсап да мо зиро ҷавоб додан наметавонем барои чӣ ки бениҳоят бародаро бисёранд дидестен хитон мақсад инстаграм да ай пага полни инстаграм да ответ метем ай ҳамат бо як бор дига хоҳиш ҳамин канала аёто набурорен тач пик видеои мусулмонӣ дора мақсад ҳамин бародар эҳтиромона хоҳиш кард салом комроншоҳ муроҷиат як сағира занака ҳамура дастгирӣ кардан дар кораи барор як бача гирифтага наметиҳад иншаллоҳ дар инстаграм навис брат ай пага айдуми ответҳои инстаграм мешем беҳад ҳамуҷадам бисёр омадестай мақсад аввалаш худоя иншаллоҳ ҷавобша метем гап неста ва алайкум ассалом наушникатим браҷону да эфир штагим бро шерои нар иншаллоҳ зангтон мезанам да эфир штагим о акай абу ино катӣ о акаҷон ҳози занг мезанам салом бародари навдро омадагӣ салом коля салом нилуфа номерота те салом ака салом салом права дар кора чӣ хел кунем намедонем бародарҷон права накадеста ҳеҷ чанд каса пурсидум накадестиам бародар права беҳад мушкила вазъияти права беҳад мушкил рафтиста алло шукри худо браҷон салом салом алайкум брат дар эфир штагим иншалло занг ҳо браҷон гап надорум худода брат гап не майли ҳазрат гап не
салом салом родной, шумо шеринарен, зинда бошен. барои заминфурӯшӣ эълон кунед. барои замин видеоша мебурорем иншааллоҳ. ина як бародармо нависта ки ака замин дорум, мақсад замини фурӯшӣ. ина кадомида ки интереснияй заминои ҳамин бародар. ина занг занен, номероша мемонем. мақсад каси замин дар кораи кадомида занг занен, қатъи чақчақ кунен. замини ай Теоплистан 68 километр дур буда заминаш. ина чӣ хеле ки ҳамин бародар навистагиай. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародари аҳли ислом, мо дар Россия замини фурӯшӣ дорем. агар имконият боша эълон мекардед. суроға аз Нови Москва 6 километр, аз МКАД Теоплистан станция 68 километр то ҷои заминҳо нархаш аз 40,000 рубле як содиқаш дар номи харидор оформид мекунем метаем. агар мошин дар Россия ё ки Тоҷикистон боша алиш мешавад, ё ки нисби пулам диҳад, ихалишам мешавад. бо договор ина кадомида ки дар кораи бародаро. ина чӣ хеле ки дидестен. ҳозир ман шумода нишон метаем. мана номерои телефонош. кадомида ки замин дар кораи мақсад барои одамои заминдаркор будагиҳо занг занен. Калужский област, Жуковский район, деревня Папино. подписаться кунед ҳамватано. акаҷон ай куҷои ҳисор мешавем. ай дараи алмошӣ мешавем. фаҳмидаӣ бошем дараи алмошӣ. акай колия зинда бошӣ. як бор бихон 10 бор навиштам акаҷон. ина шеър нар як бор хондем. биё пилимен бихӯрем ако. ватандор гап нест. сози салом сози тенҷи ака. ака худ дар бораи ҳаромхӯро чӯба сухан намекунӣ, яъне конкурс. бача фақат маем бада ҳамиҷа сухан мекардагӣ. ҳар доф мегем охи гуфтем бас кардем. ҳами серано халқи худмо намефаҳманд. накунем мегум 1000 бор мегум ки нахарен билед. ҳаромай. чой ангур гап нестай. ака як бор кепкара нагирифтӣ. мешава иншаалло кепкара мегирем. гуфтагем ки ҳами деним 3000 одам дар эфир дуромад мегирем. кадоме ки лайк мондагӣ нестай бимонен лайка. мақсад дига бародароам бидуроянд. аз узбакҳо пули бачаҳои тоҷики худмон надоданд. чӣ кор кунем? бародар беҳад одам бисёрай охи. мақсад биравен шурӯъ бишинем қачон гап занем. ҳами бисёр ҷо мо ҳами киҷое рафтем. ягон гапи ганда гуфтагӣ нестем. ягон сухани бад задагӣ нестем. пула бироварда додагиам бе ягон гапи ча. просто як хеле меред ҳақорат мекунед. ба телефон ҳақоратҳои беже мекунед. ҳақорат накунед. ҳақорат и худаш уже пухта нишон доданай мақсад. бизанем бирен бисёр хитон бизанем бирен ҳеҷ кор намекунам. мақсад ягон ҷои чизиш нест. салом алайкум додарҷон. додарҷони акаш. худованд сарбаланд бошӣ. гап нестай оҷубово. канали ҳами додара ки маям дастгирӣ кунен. мунис давлатов, шери нари тоҷик, қатъи абубакр давлатфаи. ака додар ардаш як канал доранд. ҳами мунис давлатов задӣ мебурояд. дар канали ман озмуни бепул мегузаронам. приора. ина озмуни бепул приора. ина ҳам бепулошамо фақат рекламада тайёр. чизои бепул. пагоҳ ответи салом мегеда. иншаалло сози ака. гап нестай. клуб сити сози ака сози. ака худат брат ягай не брат я обичный одам. Суроб Мирзоев. алло лабай ака гӯш мекунам. следует отметить, что хотите называться, пожалуйста.
номероша дигар дават кун. Гап неста. Ака уже задум лайка. Гап нест барои лайка задагид миннатдорем. Кадоми лайка задай миннатдорем. Коля бародар, исм дар асл ба тоҷикӣ мегуфтед. Комроншоҳ бародар. Ҳодиса ТВ. Биқаб. Чира биқабам бираҷон. Салом алайкум. Салом ай бачаҳои Тоҷикобод. 6000 қарзон тиёма. Гулсара 6000 тиен. Гап неста. Ай киҷо тием? Ай кӣ гирем тием? Брат мара ответ бите бар бориятаҷи. Гап неста бориятаҷи. Кепкара бигӣ. Мегирем гуфтем ку бародарҷон мегирем. Амин ҳодиса ТВ биқаб бикар чӣ маъне дорад гапат брат? Кепкара бигин. Бародарҷон кепкара гуфтем ку кай мегирем? Салом ака номеро тате акаҷон ма ай ҳисорум. Наҷибулло Юсупо шери нар илтимос кардам та инстаграмда бинависен ҷавоб метиҳум. Фарқ надора браҷон. Ай ки ҷоям набошӣ шери нар. Гап неста. Салом чилдантачи. Али Ризо чилдантачи чӣ маъне дора? Муҳаммад ТВ раҳмат бародарҷон. Зинда боши ака. Гапҳои соз задӣ лекин. Ай хиди хали бовар надоштум брат. Акаҷон номеро надорум. Не надору номеро борият. Номеро тарои кун. Салом аз номи бачаҳои вахш. Зинда бошен. Чӣ хали боша бо брат? Салом дуруди бепоён шери Аллоҳ. Зинда бошен бача. Бачаю ча зинда бошен. Гап неста. Дар кори инстаграмда навис ака. Салом ай номи шербачаҳои ҳамадонӣ ба пеш ака. Зинда бошем бачаҳакҳои ҳамадонӣ. Гап надорум тона. Ҳама каса зинда. Акаи колиама Рустаму мая кофта будӣ жалоб куну. Инстаграмда навис Рустам брат. Салом алейкум. Салом ака коля. Бародарои нав дуромадагӣ кадомед ки нав дуромаден як бори дига салом алейкум. Ака я сура бихон. Бародар сурара дар ҳар киҷо намехонанд охи бедарак бадарак охи. Салом ака коля. Ғарибон. Салом ҳама каса бародарон. Салом алейкум бародар хубитан ҷи. Салом аз номи бачаҳои Ховалинг Сити. Зинда бошем бачаҳои Ховалинг Сити. Салом алейкум. Салом ай бачаҳои Нагорни. Зинда бошем бачаҳои Тоҷикистон биген тоба кадам худо ҳама дар ҳамун ҷои хитум. Салом. Ва кадоме ки дар Россия мақсад бига ки мисол ин ай бачаҳои Питер, ай бачаҳои Оренбург, ай бачаҳои Найхали хали мешая тошто ҳамамон тоҷикем охи бародарон. Беақли Иброҳимҷон намедонам бародар кира гусоди мара мегӯӣ мумкин не бародар агар мара гуфтеса боши беақл нестам. Салом ба кули мардуми Тоҷикистон. Зинда боши Ғарибон ТВ. Анами хали бояд гӯем ба кули мардуми Тоҷикистон. Билол салом алейкум аз номи Фаридуни Ғарм. Зинда боши ака.
Tojikiston va Peru. Salom ba kuli mardum. Salom. Gap nest akay kula. Salom. Zinda boshin. Акай комношо шумо шаринар Аллоҳ шуморо санд гап надорум. Зинда бошем. Салом ака. Салом ба кули мардуми Тоҷикистон. Боя бор дига салом. Диловар салом аз номи шербачои ҳамадонӣ ба пеш. Зинда бошем. Салом алайкум. Қандайсиз ака? Яхши. Тоҷикӣ навиш бародарҷон. Тоҷикча биласанми? Салом ай Краснодар ака. Гап неста. Гап нест. Кору бор хубай. Комрон сози брат. Шигронаи худо. Коли номеро тамон. Инстаграм да нависен шербачо. Инстаграм да. Ай ҳамад эҳтиромона хоҳиш мекунем Инстаграм. Кадоми ки лайк ана ҷиқтен биҷиқен лайкат беҳад кама эфир да на камтар ай 2000 одам буде. Салом ака. Шен гап неста. Салом ба кули мардуми ғариб. Салом бародар 15000 дар кор. Салом. Дар кор. бениҳоят бисёрам одамое ки мисол мақсад дар кораи пул ҳамада пул дар кораи она метавонем. Маам ягон миллиардер нестам бародару. Ма ҳами ба хотири ин ҳами як ду занака як канала мегем фурӯшем амура мақсад амуда хайр кинем чиста ягон харид кинем ё ки он пулша рӯиш кинем ҳами чиста айноми хидмо коля бақа. Салом брат. Короче як проблема. Инстаграм да нависен да ҳами ҷа дар кор неста. Инстаграм да нависен иншаллоҳ ҳар рӯз якта дута мебинем иншаллоҳ. Салом ай Германия. Ҳамид гап нест брат. Зинда бошӣ. Салом. ҳам мошин бачаро гирифтен доден чи ҷамшед. бародаро ҳамун темая ҳал кардем. ҳамун масъалаи ҳам ҷамшеда ҳамун бародар панҷум да ба кала гирифт. ҳамирӯз занг зад ки бародар пага мақсад пул метем ҳами гапа кишен мақсад. бародаро киштен ҳамун гапа. ҳами кадом мардаке ки гиноҳи хича ба кала мегира ӯ мардай ӯ мард мемона мақсад. одаме ки гиноҳша ба кала мегира мақсад. 450 одам ягон лайк нест ку. 3-7 гап надорум брат. 454 одам мега ягон лайк нест. Намё мондагиан 700 чанд ташидагиан. Салом. Бародар ягон қарз бародаро ягон кас қарз тиҳад. илтимос 15000 дорам. касали духтар ман. агар ҳами гаптон рост боша ё ҳами реалне боша доказат карда тонен касали пасали дошта бошен иншаллоҳ дастгирӣ мекунем. Инстаграм да нависен пага ответ ча мегирем. лайк ай Чечня. Зинда бошӣ охуну. Салом ака. як одам сум додеста чикор кунем. Инстаграм да нависен ака ҷавоб те ака ма роҳид кардам. ака ма дар WhatsApp роҳид кардам. Парвиз брат бо мегум ки WhatsApp да беҳад одам бисёра бениҳоят ҳамаи да сразу ҷавоб дода наметавонем. кадом бародарое ки лайка назадем бизанен. ина 35-40 минути да ҳами эфир шидагем. салом бародар ай чангоби. бале бародар. як қишлоқ поён деҳаи гулдара. салом аз ноҳияи Хурӯсон. салом. зинда бошӣ бародар. мебахш масъалаи конкурсда чӣ мегӯй? зайбат шудам ай билет гирира ягон бор набридам. хай нахарохи ягон бор набриди брат. тура ягон кас маҷбур кардай ки бихар? ягон кас маҷбурат накардай. як бор хариди ки набриди бо чӣ мехарӣ?
شناختی اکامان حسین نیله کبرا جون حسین شناختم زنده باشیم برادر جانو بهد افیر کمای دستگیری سست انشالله ویدیوی هم بروردستیم پاگه با ویدیو میبروریم ایشا هم میبروریم مقصد حرکت کنین همون چی خیلی که بود همون خیشه هم مقصد گپ و چپ اینترنت زنده باشه گپ و چپ هزار رحمت کلام برای دستگیری خدا ایت روزی باشه برا امروز اقرار داشت چی شد اما عبودی تجه боя бор дига мегум брат ҳамҷада боши ҳам видеоро удалид ки чӣ дар кора ҳами кори ту мекунӣ имин ҳамаи худаш ҳамо рӯз удалид карди удалид накаиста чӣ бачае ба худоӣ гап нестай барои дастгирӣ чербача зинда бошӣ бахшиши зиёд риск кардистай мақсад на буромад нома куля бош брат салом аз бачаҳои кӯча зинда бошем бачаҳои кӯча давидович бародар ягон кас қарз диҳад охи ҳеч ка охи чихе ман ҳайронам ҳеч ка намешинависа чихе қарз метиҳа охи униш давлатов зинда боши акаҷон аллоҳ айхудат розӣ боша гап надорум дастгирида салом алайкум брат нашоти билед ягон хабар дорен ай тоҷикистон ҳо брат хабар дорем музирашда сабр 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 то 15 декабра куб бестен чӣ гап мешабу салом брат салом аз бачаҳои ҳисор зинда боши ҳисори шодмон алё ва алайкум ассалом навиштастӣ мешава чизе мемонем номи канала чӣ буд таҷпик ҳами бародар таҷпик ина бо худаш занг зад чӣ хеле ки мебинен мақсад илтимос кардистай ки мега ман шогирди диловар сафаровам мега видеои амура мондиста мега ҳами бародаро табугӯ я дастгирӣ кунан таҷпик бидурен подписатсия бикунен кадоме ки ҳами дастгирӣ да иншалло дастгириш мекунем гап нестай салом акай куляй бачаҳои колхози москва лайка мондум бародар гап нест кадоме ки лайка мондак миннатдорем бародаро мақсад лайк чира нишон метиҳад лайк як бор ҳами пешравиш ҳами қая ки распространяться мекунад дига одамо мебинанд тезтар мақсад салом алайкум эълон кун ҳами канали мара успед накардем эълон карданда удалид чӣ кардам салом алайкум ака хитона реклама дорен шумо ҷамшед чихе бародарҷон нафаҳмидем хидмона реклама дорен куля брат биги лайка шери нар ҳами бародаро сухан мекунанд мақсад бо ҳақорат ҳам мешинавем айрӯи ҳами рекламао бале ҳами ҳамара реклама намекунем худбидин салом аз бачаҳои зинохӯр зинда боши акаҷон ака катин не қарӣ нестем брат салом бародар салом ака гиҷода будин бародар ютуба маҳкам кардаи будан шерои нар
نبینید دیگه افیر در نیست آدمو. سلام از نام بچه های زیناخور. لایک بگی گاب نیست برای لایکوت. لایکوت در گاب نیست برا. گرفتیم لایک تا. بگو لایک صدای دل. لایک چی بگم؟ نیست و خیلی قدر آدمی که مثال 10,000 آدم 10,000 لایک نیستن خالی. کانال ما دا подписаться کنین. سلام عینوی بچه های پیتر. ماشاءالله امی دستگیری همه قریب 50% بچه های پیتر دستگیری کردن. همونجا رفتیم دستگیری اما بود. همی کانال ما بیاد دادن بسیار شد. یه بار دیگه دستگیری کنین همی 60-70 هزار شوا подписчико. همی تو روز سال نو میگم یگون پدرکوی ساز انشالله دستگیری شما کتی یگون 5 کسای 10 کسای خرسند کنیم یگون جای سوختش نیست مقصد. اگه همه را خرسند کردن نمیتونیم با پدرکا مقصد میشود که 5-10 کسا پدرکوی تقسیم کنیم سا بهترین کار میشه. هفته دیگه پدرکا موندگی برادرم 3 تا ناوشنیک 4 تا پوه همین روز زیاد شد پدرکا کردیم. گاب نیست برای لایکتون گاب نیست. کدام اینا در اومدگی لایک همون دین گاب نیست. باقی سربالا خونه آباد باشین همه کسا برادرم میبرویم افیر زنده باشین انشالله میشود که گاب نیست. همین دستگیری شما یا دستگیری کنین همی دو درکم نو باز زنگ زد که اکا همی کانال ما رaya بالا که مقصد 37,000 подписчик دارم میگه هیچ کانال درای افیر پفیر سر میتیم. همی کانال امیر هم یا ایلوج باشه برادر دستگیری کنین شوگرد دلوار سفر میگه گاب نیست برادر نو در اومدگی گاب نیست. سربلند خانه آباد همه کسا برادرو برای دستگیریاتون گاب ندارم. پروستا گاب ندارم. الان گابونی همه